ассалому алайкум апа хуарои меҳрубон тамошобинои канали мо ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Апа хуарои азиз, модарони меҳрубон, ҳар яки шумо да миннатдории хидмат мерасонам барое ки то ба имрӯз мара дастгирӣ мекунен, пешбарӣ мекунен. худованд ай ҳар яки шумо рӯзӣ боша. Апа хуарои меҳрубону модарои азизам, ай ҳаматон миннатдорам. имрӯз хостам ки дар наворам фақат миннатдории хидмат барои подписчикои каналам, барои тамошобинои канали худам бирасонам. касоне ки нав омадан моро тамошо доранд, хуш омадан. ба шумо ҳам миннатдорӣ баён мекунем ки лаҳзаҳои вақти худа дариғ надошта моро тамошо гарден ва касоне ки то ба имрӯз дар муддати 3 сол моро дастгирӣ доранд, ба ҳамаи анаму инсонҳо раҳмат мегӯм, миннатдории хидмат баён мекунам. ҳаматон як бори дигар хуш омадед ба канали ман духтаро. чӣ хеле ки гуфтам имрӯз фақат видеоро ай миннатдорӣ оғоз кардем. духтаро ҳаматон хуш омаден, раҳмати калон ба ҳамаи шумо. ҳар яки шуморо худованд нигаҳбон бошад. духтаро хостам ки дар анамин як навори кӯтоҳам якта видеообращение карда гузарам. рости духтаро ман ӯ қадар блогери ваям нестам, просто ма и хоби маҳай ва чӣ мегӯянд либос мефурӯшам даҷа. чӣ хеле шумо мебинен инакда ягон пухтупаз мекунам ва я 3 сол зиёд шуди канал ма кушодагим майда майда истифода мебарам. ягон нияту вай ғарази вай надорам. просто апа хуаро ҳастанд ами яду блогерои кавичках ки мебиёянд мегӯянд ки монтаж кардана ёдте вай прямо эфира чӣ хел ҳуй кунем, сообществаги реклама кун. вай бисёр чора мепурсанда чӣ хели вай кунем видео монем, чӣ хел вай канал кушоем, чӣ хел номи каналомо намонем, чӣ хел монтаж кунем, гуфта кадом программа қатӣ гуфта ҳамаи ҳамёра омада мо мепурсанд. хоҳиш мекунанд ки дастгирӣ кунем. вақте ки мо вақти худа сарф мекунем, ҷош омадагие ки шабҳои дароз ман навис када фаҳмондагим ҳамо блогерои кавичка будагида чӣ кор кардан дар корай, чӣ хел кардан дар корай. имрӯз ваё акма азбаски муаммоҳои оилавӣ доштам, саломатӣ бигем ки худам ҳамсоз набуд. ман рости видеора ютуба бисёр пеш набурдам. барои ҳамо подписчикои ман дигар нахестанд, бисёр айпаи ютубам наштам ва бихотир подписчикои ман мондан. ман мисол барои подписчикам надавидам, ман просто барои хоби худам, барои ами вақт ма хуб гузарондан ютуб кушодам ва пухтупаза нишон додам якчанд муддат. ва либос овардам ман хеле фурӯшда мисол барои худам кушода будам, ба ҳамон хотир аз пай подписчик надавидам. лекин блогерое ки да кавичка ҳан ай паси подписчик медаванд вай мекунанд, ҳаваё бисёртар вай буданда. қатъи ҳаваё машғул шидам, ёрдам пурсидан чӣ хел видео кунем вай кунем. ҳози ана вай кавичка блогер будагиё гузаштан рафтан подписчикошон 5000 10000